22 январ дар шаҳри Давҳа асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатӣ ба давлати Қатар бо футболбозони дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол мулоқот карданд. Зимни суҳбати самимӣ сарвари давлат президенти Кумитаи миллии олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди футбол дар Тоҷикистон, дастгирии давлатии соҳа, оммавигардонии футбол ва фаъолияти пурсамари Федератсияи футболи Тоҷикистон андешаронӣ карданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавононро ба ватандӯстию ватанпарварӣ ва ифтихори ватандорӣ ҳидоят карданд. 22 январ дар шаҳри Давҳа асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатӣ ба давлати Қатар бо футболбозони дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол мулоқот карданд. Зимни суҳбати самимӣ сарвари давлат президенти Кумитаи миллии олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди футбол дар Тоҷикистон, дастгирии давлатии соҳа, оммавигардонии футбол ва фаъолияти пурсамари Федератсияи футболи Тоҷикистон андешаронӣ карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавононро ба ватандӯстию ватанпарварӣ ва ифтихори ватандорӣ ҳидоят намуданд. вақти бозида даромадед, фикри танҳо майдоне, фикре ки 10 миллион зиёд, 60 миллион зиёд тоҷикон дунёда аст. фикри ора карда, обрӯи давлата карда. ин танҳо як футбол нест. аввалин бор тими Тоҷикистон гем дастати финали бозиҳои пайбаромадаи сол аст. ки иродаи мустаҳкам дошта, ҳадаф дорем, мақсад дорем, ба пеш, фақат ба пеш. лекин ҳамин ҳис кунем ки ман куҷое ки набошам, ман бо шумо ҳастам, ман шуморо тамошо мекунам. соати чанди фарқияти сал набошам, ман тамошо мекунам. ба шумо муваффақият, ғалаба. ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон бори нахуст дар ҷоми Осиё иштирок мекунанд. то имрӯз дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон ки дар гурӯҳи А шомил мебошад, дар доираи ҷоми Осиё 2023 бо дастаҳои Чин ва Қатар рақобат карданд. шоми рӯзи 22 январ дастаи мунтахаби футболи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Давҳа дар доираи 18-уми бозиҳои футболи ҷоми Осиё 2023 бо дастаи мунтахаби футболи Лубнон рақобат хоҳад кард. дар охири суҳбат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба футболбозони тоҷик барори комёбӣ орзу карданд.